роналду қариб дар феррари худ мемурд. неймар бо оилааш қариб ба садамаи вазбин дучор мешуд. инҳо ҳолатҳое ҳастанд ки футболбозон сар карда аз месси наздик ба марг буданд. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. 8 январи соли 2009 соати 10 рӯзона мисли рӯзҳои оддӣ роналду омодагӣ ба ҷоми ҷаҳони соли 2010 медид. ӯ калиди феррари 599 худро гирифта барои тамринҳо мерафт, вале ин ҳолат ҳаёти ӯро наздик буд дигар кунад. баъди 20 дақиқаи раъкӣ кардан роналду аз туннели фурудгоҳи манчестер мегузашт. то он дам ягон хатаре набуд ки ҳаёти роналдуро таҳдид кунад. дар роҳ чизе монанди об рехта буд ки касе ба он аҳамияте намедод, вале вақте ки онро зер кард, роналду чанд лаҳза дар худ набуд. вақте одамони гирду атроф омаданд, зуд баданашро тафтиш карданд. хушбахтона ӯ ҷароҳат набардошт, вале мошини феррари ӯ корношоям шуд. мошин зарбаи сахт хурд ки ҳама тирезаҳо ва чархҳояш аз кор баромаданд. This is Cristiano Ronaldo's £150,000 Ferrari, and it's a write-off. This after he crashed into a metal barrier in a tunnel near Manchester Airport at around 10 o'clock this morning. вақте полиси минтақа ба ҷои ҳодиса омад, роналду қайд кардааст ки сабаби садама равғани дар роҳ буда шудааст. бояд қайд кунем ки он замон роналду дар оғози муваффақиятҳои бузургаш буд. шояд душманон махсус дар роҳи ӯ ин домро сохта бошанд, ки медонад. хушбахтона беҳтарин бозингари ҷаҳон он рӯз наҷот ёфт. барои неймар ин ҳолат ҷиддитар нисбат ба роналду шуда буд, чунки неймар худаш танҳо не, балки оилааш низ наздик ба марг буданд. вақте неймар 4 моҳ дошт, хешу табор зиёд аз онҳо хабар мегирифтанд. рӯзе волидайнаш хостанд ба саёҳат раванд ва ба неймар дигар хешовандонро низ нишон диҳанд. мутаассифона дар роҳ мошини онҳо ногаҳон чархи пешаш кафиду автомобили дораашро гум кард. танҳо падари неймар сабаб шуд ки оилаи онҳо зарар набинад. баъди садама падараш дарҳол ба ақиби мошин нигоҳ кард ки неймар дар курсии кӯдакона шишта буд. хушбахтона неймар солим буд ва баъди он падараш эҳтиёткор буд то хатаре ба ӯ наздик нашавад. барои таҷрибаи зиёд гирифтан роҳи мушкилеро неймар тай кардааст ва имрӯз ҳама дастовардҳояшро ба падараш мебахшад. ба гуфтаи худи неймар, падараш ҳамаи корҳои ӯро идора мекунад. барои месси бошад, карьераи футболиаш қариб хатаре ба ҳаёташ дар бозии ювентус ва барселона соли 2017 меовард. мисли дигар бозиҳон месси аз худ ҳунари зебо нишон медод. мухлисон номи ӯро аз ҳар гӯшаи майдон мегирифтанд. ҳама чиз хуб пеш мерафт, то он даме ки туп ба сӯи месси мерафту ӯ ҷаҳише тарафаш кард. онҷо миралем пианеч аз ин парвози баланди месси дар ҳайрат монда, ӯро тела дод ки ба туп нарасад. баъдан бошад ин ҳолат рух дод. He's playing on Neymar. It might knock him out of the semi, Well, it should is. there be one. It is, Ian, and it was ridiculous. He's let the occasion get him. Yeah, it is. The referee was going to give a foul. вақте духтурон ҳолатро аз назар гузаронданд, онҳо як чиз гуфтанд: агар месси каме хато меафтид, гарданаш шикаста мешуд. баъди ин ҳодиса месси мехост ба корномааш хотима диҳад, вале дастгирии мухлисон фикрашро иваз кард. баъди изҳороташ дар аргентина мухлисон садо баланд карданд то аз фикраш гардад. постҳои месси нарав дар ҳама сомонаҳо ба чашм мерасид. наздик ба 50,000 мухлис ба кӯчаҳо баромада буданд. Yo veo jugar a él y me desvivo. Tiene que volver. месси гарданашро эҳтиёт кард, аммо тери чӣ? мухлисони дар варзишгоҳ буда умеди худро аз даст дода буданд. барои хубтар фаҳмидан биёед ба бозии финали ҷоми англия соли 2007 байни челси ва арсенал баргардем. бозиҳои финалӣ ҳамеша ҳассос мегузаранд. вақте миллионҳо мухлис бозиро тамошо мекунад, футболбозону удадории калон пайдо мекунанд. дақиқаи 56-уми бозӣ буд, ҳисоб 1-1. ҳамагон бо шавқ бозӣ тамошо мекарданд. терри дид ки имкони хуби голзанӣ дорад ва хост бо сар голи зебое занад. ҳамон ҳолат бозингари арсенал Абу Диаби бо ҷаҳиш тӯбро бо пой заданӣ буд. ба ҷои тӯб бошад рӯи терри зарба хӯрд. чанд сонияи баъди терри мисли мурдаҳо дар майдон буд. пеш аз расидани духтурон рӯи терри кабушавиро сар кард ва ҳама бозингарон дар тарс буданд. мануэл Алмуния гуфта буд ки ман бисёр тарсидам, чунки вақте дидамаш чашмонаш боло рафта буданд, мисли мурдаҳо буд.
худо ба ӯ раҳм кард. Физиотерапевт Гарри Левин дарҳол кӯмак кард то Терри наҷот ёбад. ба бозингар нафаси сунъӣ дода гарданашро бастанд ва ба беморхонаи наздиктарин интиқол доданд. баъдан гуфта шуд ки Терри баъди қабули зарба бар рӯяш роҳи нафаскашиаш шикастааст ва нафас кашидан наметавонист. баъди табобат Терри ба Левин ташаккури махсуси худро расонид. ин гуна ҳолатҳо дар бисёр маврид ба чашм мерасад ва хоҳ футболбоз хоҳ инсонҳои оддӣ бояд ҳатман ҳаёти худро сараввал эҳтиёт кунанд. лайк мондан зери наворро фаромӯш насозед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.